Моҳи Рамазон омад аз сӯи биҳишт, омад ба машоми мӯминон бӯи биҳишт. Ҳар кас ки дар ин моҳ дилозорӣ кунад, на рӯи биҳишт бинаду на бӯи биҳишт. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Шояд аввалин нафаре бошам, ки шуморо ба фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик гуфта истодаам. Дӯстони азиз, ҳар якояки шуморо ба фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик гуфта, ба ҳамаи шумо имони мустаҳкамро таманно мекунам. Худовандо, ба шарофати моҳи бузургат ин ваборо аз сари тамоми мусалмонҳо дур бигардон. Худовандо, ҳамаи мардуми ғарибро ба сари баланд, ба тани сиҳат ба пеши падару модарашон барбигардон. Омин.